дар шаҳри Душанбе панҷумин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ байни ҷавонони соли таваллудашон 2001-2004 бахшида ба гиромидошти хотираи устоди варзиши собиқ иттиҳоди шӯравӣ, аълочии маорифи собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон Шариф Саидов баргузор гардид. дар маросими кушодашавии ин чорабинӣ наздикону пайвандони Шариф Саидов, намояндагони Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ, собиқадорони соҳа, устодону мураббиёни ин риштаи варзиш ва варзишгарон ширкат намуда аз дастовардҳои Шариф Саидов ва саҳми ӯ дар рушди варзиши тоҷик ёдовар шуданд. соли 2017 аввалин мусобиқаи ҷоми устод Саид Шариф ки шуда гузашта буд, дар як сатҳи вилоят мусобиқа шуда гузашт ва чӣ хеле ки имрӯз мебинем панҷум мусобиқаи ҷоми устод Саид Шодравон Саид Шариф дар як сатҳи ҷумҳуриявӣ, дар як сатҳи олӣ имрӯз шуда гузаштааст ки ин аз ҳама ба ҳарфҳоиш ки таърихӣ аст, сари либоси миллӣ, қоидаи нави гӯштини миллӣ ривоя карда мешавад ва аз рӯи қонуну қоидаи нави таздиқшудаи гӯштини миллӣ ки аз ҷониби намудои Федератсияи миллии гӯштини миллӣ қабул карда шудааст, аз рӯи қоида шуда гузашта истодааст. дар мусобиқа 6 даста аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дастаи ҷамъи 155 варзишгар ширкат карданд. рақобатҳо дар вазнҳои 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм ба роҳ монда шуданд. имрӯз дар ҷумҳурӣ дар самти оммавигардонии варзишҳои миллӣ тадбирҳои муайян амалӣ шуда истоданд. аз ҷумла маҳфилҳои гӯштини миллӣ дар тамоми қалъанави ҷумҳурӣ бо фарогирии шумораи зиёди наврасону ҷавонон амал менамоянд ки дар доираи онҳо нозугиҳои ин намуди варзиш омӯзонида мешавад. ҳамчунин ҷиҳати рушди гӯштини миллӣ пайваста ҳамин гуна чорабиниҳои солимгардонӣ дар миқёси кишвар ташкил карда мешаванд. дар вазни 50, 55, 60 алакай бачаҳои мо хубозмоӣ карданд. як нафар тағоизода эҳсонҷон дар даври сеюм алака баромад карда истодааст. дар даври дуюми вазни 60 килограмм Султонҷон қуввозмоиро бохт. маноман тайёрии дастаи мунтахаби шаҳр ноҳияи тобеи марказ дар ин мусобиқа як омодагии хуб дидам. рақобатҳо бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. намояндагони дастаи Хатлон 1 аз худ маҳорати баланд нишон дода, аксари онҳо ба марҳилаи ниҳоии вазни худ роҳ ёфтанд. донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзишӣ ба номи Саиднуин Раҳимов Кароматов, ки дар вазни 55 кило ҳунарнамоӣ мекунад, дар мусобиқа маҳорати баланд нишон дода ҳамаи ҳарифони худро мағлуб намуд ва роҳхати даври ниҳоиро ба даст овард. рақиби финалӣ ман хеле рақиби пурқувват мебошад ва ӯ ҳамин паҳлӯи гӯштини ӯ аз тарафи рост мебошад ки ӯ усули сари севҷиро истифода бурда ҳарифҳои худро мағлуб намуд ва ман онро омӯхтам. дар марҳилаи ниҳоӣ Кароматов бо намояндаи Хатлон 1 Идрис Надзиров нерӯ санҷид. ин майдондорӣ дуру дароз давом кард, чун қувваву бозуи ҳарифон қариб ки баробар буд. вале билохира намояндаи шаҳри Душанбе бо як бадан ғолиб дониста шуд. дар фаржами мусобиқа ғолибон аз ҷониби кумитаи тадорукот бо медалу ифтихорнома ва сару либоси варзишӣ қадрдонӣ гардиданд.